салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародаро. ин ҳастам бо шумо духтур Бероз. ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. ҳамин канале ки дидӣ ро подписатсия лайк бизор, чунки як лайкита метавонад ки як хоҳари мора як бародари мора як акай як додари мора мисол метавонад шумо дастгирӣ кунад. ин як лайкҳои шумо мешаванд ки масалан мо метавонем дастгирӣ кунем як бародари тоҷика. Бародари азиз, ҳама вақт дар WhatsApp занг занен хубтар, чунки баъзан ҳолатҳое мешавад ки ман телефонам бардошта наметавонам, ман дар корам рӯзи гап WhatsApp вақти голос рӯй мекунен телефонотонро мисол ҷавоб метавонем мақсад ва метавонен мисол беморотонро биёрем мебинем иншоаллоҳ. дӯстон ва бародарони азиз, ҳамин муддати вақте ки ҳамин барф борид бениҳоят беморон зиёд шуданд. бемории зуком ё ки грипп бениҳоят сахт омадагиаст. эҳтиёт бошен барои он ки беморӣ ба ҳар намуд омадагиаст ва аз ҷумла фарзандонтонро эҳтиёт кунед, чунки кӯдакони хурдсол бениҳоят азият мекашанд, азоб мекашанд. ба он хотир илтимос аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки кӯдакотонро дар фасли хунукӣ ба берон набароред, чунки беморӣ метавонад аз ин беморӣ метавонад дигар беморӣ фарзандони шумо гирифтор шаванд ва худтонам эҳтиёт кунед. фақат пешгирӣ кунед, чунки пешгирӣ хуб аст. ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки вақте ки дар ҷойҳое ки шумо кор мекунед фақат саломатитонро эҳтиёт кунед, чунки саломатӣ дар ҷойи аввал меистад. ва иншоаллоҳ ки мо номери WhatsApp мемонем 115 390 3268. дар WhatsApp занг занен, чи тавсияе ки бошад иншоаллоҳ тавсияҳоро медиҳем. агар барои табобати беморӣ бошад метавонед биёед дар ҷойи ман бо нархҳои арзон табобат гиред. иншоаллоҳ ки мо шуморо дастгирӣ мекунем. рӯзои наздик як видеочаи хуб мекунам барои шумо беморон, барои шумо бародарои тоҷик. видеои моро дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ ки кӯшиш мекунам ки ҳамаи шуморо дастгирӣ кунам. ҳама вақт иншоаллоҳ дар бартонем дастгирӣ мекунем иншоаллоҳ. яке ман духтур ки ҳастам фақат танҳо ва танҳо хизмати тиббиро мерасонам. ҳамеша тансиҳат бошед, хонавод бошед. агар иҷозат бида бемор видео мекунем мепартоем кадом намуди беморӣ аст. агар иҷозат нада хай узр бисёр. берун бениҳоят хунук аст. шамол бидрои подписатсия кунед, лайк бизоред ки ман каналҳое ки беҳудае ки шумо мақсад тамошо мекунед дастгирӣ кунед. моро камкам ба эфир бигиред, ягон тавсияҳои хубтон дем. барои тавсияҳо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем дастгиритон кунем. ҳамеша тансиҳат хонавод бошед. гаре нехонак хуб, ҳамеша тансиҳат бошед.